мехоҳед хариди фоидаовар бикунед, пас марҳамат ба мағозаи беҳтарин. молҳои техникӣ аз брендҳои ҷаҳонӣ бо тахфифи махсус. ба ҳама намуди молҳои мо суроға кӯчаи озодӣ, паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик. мағозаи беҳтарин, шитобед то хариди қулай намоед. ассалому алайкум тамошобинони арҷуманд. ин лаҳза шумо имкон доред вобаста ба ҳодисаҳои ҷиноятӣ, қонуншиканиҳои дар қаламрави кишвар содир шуда, ҳамчунин фаъолияти милитсияи кишвар дар самти таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ тавассути нашри навбатии барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилӣ маълумот гиред. бо шумо ҳастам Рухсор Таваллузода. дар прокуратураи ноҳияи Шоҳмансур нисбати як нафар масъули корхона барои азони худкунии маблағҳои ҳангуфт тибқи талаботи моддаи 245 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ боз карда шудааст. гумонбаршуда барои ба роҳгумӣ бурдани тафтишот ба телефони боварии вазири корҳои дохилӣ занг зада хабари бар дурӯғ оиди содир кардани ҷинояти дуздӣ расонидааст. тафсилоти бештар дар гузошти Сироҷдини Шакурӣ. аз ҷониби кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Шоҳмансур, Шаҳрванд Раҷабов Насимҷон Ғаффорович, санаи таваллудаш 1992, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбеи кӯчаи Хуҷамбиёи боло, ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти азони худкунӣ дастгир карда шуд. зимни пешбурди корҳои санҷишӣ муайян гардид, ки номбурда ҳангоми дар вазифаи намояндаи фурӯши ҷамъияти дорои масоҳаташ маҳдуди Орион Фарм фаъолият намуданд, аз моҳи июли соли 2022 то моҳи январи соли 2023 марҳила ба марҳила аз дорухонаҳо дар умум 154600 сомониро ҷамъоварӣ намуда, ба хазинаи корхонаи мазкур ворид накарда, ин миқдор маблағҳоро ба манфиати шахсияш сарф намудааст. ҳангоми санҷиш як миқдори маблағҳои аз они худ карда шуда ҳамчун далели шайъӣ дарёфту мусодира гардида, қисман зарари ба соҳибмулк расонида шуда барқарор гардиданд. мақсади асосӣ ин буд ки кормандони милисияро ба гумроҳӣ бурдан, ба ҷустуҷӯи шахсони номаълум бурдан буд. боқимонда маблағе ки 115,000 ташкил менамуд дар қарабулот дар мағозаи Шоҳу Саҳар бурда пинҳон намуда будам. мақсади асосӣ ва баъди бар гумроҳ бурдани кормандони милитсия ҳангоми агар ки наёфтани дӯст, ман пулҳоро ба истифодаи шахсиям мегирифтам. айни замон нисбати гумонбаршаванда Раҷабов Насимҷон тибқи талаботи моддаи 245 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. нозирони минтақавии милисия дар шаҳри Конибодом дар натиҷаи корбарӣ бо афроди бо ҷурми содирнамудаи ҷиноят дар ҷустуҷӯ қарор дошта, бахусус гумроҳзадагон пайравони гурӯҳу равияҳои фаъолияташон дар Тоҷикистон ғайриқонунӣ давоми соли равон 2 нафар ҷустуҷӯшавандаро ки берун аз ҳудуди кишвар қарор доштанд ба ҳаёти осоишта баргардониданд. Шаҳрванд Маҳмадов Диловар Давронҷонович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом ки барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 307 иловаи 3 Кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ моҳи августи соли 2022 нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида расман дар ҷустуҷӯ қарор дошт. дар натиҷаи чунин корбарӣ хатои худро дарк бо тартиби муқаррар намудаи қонунгузорӣ аз ҷумла татбиқи банди эзоҳи моддаи 307 иловаи 3 Кодекси ҷиноятӣ аз ҷавобгарӣ озод гардид. далелҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъоварӣ гардида шаҳодат медиҳанд ки ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ гумонбаршуда Маҳмадов тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми мубаллиғони ифротӣ афтода фикру ақидаи онҳоро ҷонибдорӣ ва ба бадномкунии мақомотҳои давлатии Тоҷикистон машғул шудааст. чунин кирдори ҷиноятӣ боис мешавад ки нисбати Диловар Маҳмадов моҳи августи соли 2022 дар ғайбаш парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. дарки хатогӣ имкон фароҳам овард ки ному насаби сокини шаҳри Конибодом аз рӯйхати ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда бардошта шавад. акнун шароите фароҳам гардид ки номбурда корномаи зиндагиро аз саҳифаи нав ки ҳаёти осоишта ном дорад оғоз намояд.
کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه اسماعیل سامانی عریضه جوانزن ساکن شهر دوشنبه را قبول نموده طمعجویی را آشکار نمودند که اگر پیش راه نفر طمعکار گرفته نمیشد به شأن و شرف و آبروی ناموس مراجعت کننده داغ می آورد. عاید این کردارهای ننگاوری بازداشت گردیده گزارش نوبتی تهیه گردیده است. گرچند شبکه‌های اجتماعی برای معاشرت با نزدیکان وسیله خوب است، ولی بعضی از نفران منفعتجو و فرصت طلب آن را با مقصد و هدفهای غرضناک خود استفاده میبرند. با هر راه و وسیله به باوری شهروندان درآمده من بعد برای پهن نکردن معلومات‌های بی‌آبرو کننده مبلغ طلب میکنند. متاسفانه وقتهای اخیر با چنین شکل صادرشوی جنایت‌های گوناگون به قید گرفته شده شهروندان بارها آگاه کرده شدند که هنگام استفاده برای شبکه‌های اجتماعی هوشیاری را از دست ندهند. از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه اسماعیل سامانی در نتیجه پیشبرد یک قطار چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت طمعجویی شهروند نظرف خال محمد حکمت الله‌ویچ سال تولدش 2000 استقامت کننده شهر دوشنبه دستگیر کرده شد. ضمن پیشبرد کارهای تفتیشاتی معین کرده شد که نامبرده توسط شبکه‌های اجتماعی با یک نفر جوان دختر شناسایی پیدا نموده رسم‌های محرمانه او را برای من بعد با منفعت خود استفاده بردند دسترس و در تلفن موبیلیش محفوظ نگاه داشته است. گمانبر شونده نظرف خال محمد من بعد به تهدید و ارعاب یعنی شانتاژ جوان دختر گذاشته از او بر عوض در شبکه‌های اجتماعی پهن نکردن رسم‌های بی‌آبرو کننده مبلغ طلب کرده است. از جمله مراتبه اول 4500 سومانی گرفته وعده نموده است که همه رسم‌های او را از تلفن موبیلی خود پاک می‌کند، اما بعد چند روز باز دوباره به مبلغ 4000 سومانی دیگر طلب کرده است. من زنگ زدم اون رو گفتم که بعد مقداری 10000 سومانی با من پول بده، اگر نتی من تو را در سایت‌های بیشرمی اینستاگرام، واتساپ، فیسبوک میپرتویم. اون زورا کرد که من اونقدر پول ندارم با مقداری 4500 سومان آورد در دست من داد. من با خودم صرف کردم، بعد از چند قفس با من طلب کردم برای صورتاش через تلفن گفتم که با من باری دیگه پول ته با مقداری 4000 سومان. عین زمان نسبت گمانبر شونده نظرف خال محمد طبق طلبات ماده 250 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده او در حبس پیشکی قرار دارد. ناظران بازرسی دولتی автомобили در شهر اسفره قلبکی بودن شهادتنامه رانندگی شهروند عباس حسنов را معین کردند. این ساکن ناحیه دیوشتیج که 7 سال پیش حجت حقوق دهنده ساخته‌کاری شده را به دست آورده بود، عاقبت کردارش آغاز پرونده جنایتی میباشد. گزارش نوبتی در این خصوص. ҳайати шахсии шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара зимни хизматбарӣ ва назорат аз болои иштирокчиёни ҳаракати роҳ идораи воситаи нақлиёт бо шаҳодатномаи қалбакиро ошкор намуданд. ронанда Ҳасанов Аббос Шокаримович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштиҷ воситаи нақлиёти тамғаи Митсубисиро идора мекард ва барои қоида вай ронкунӣ боздошт гардида дар ҷараёни санҷиши ҳуҷҷатҳои ҳуқуқдиҳанда нозири бозрасӣ аломату нишонаҳои қалбакӣ доштани шаҳодатномаро мушоҳида намуд. хулосаи ташхиси криминалистӣ дурустии тахмини нозири бозрасиро тасдиқ кард. шаҳодатномаи ронандагӣ ба шаҳрванд Аббос Ҳасанов тааллуқ дошта бо дараҷаи Б барои идораи нақлиёти сабукрав бар алоқ қалбакӣ буда 15 марти соли 2016 бо роҳи сохтакорӣ таҳия шудааст. ҳарчанд ронанда Аббос Ҳасанов давоми 7 сол шаҳодатномаи қалбакиро дар ихтиёр дошт, ошкор шудани кирдори ғайриқонунии сохтакории ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳанда ӯро ҷавобгар намуд. зеро бо кирдори худ талаботи меъёрҳои дар моддаи 340 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон муқарраршударо вайрон ва дар асоси ҳамин модда нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ҳамин феъл баробар як шахс ба номаш соҳиб 30,000 рублей пул додам. ҳавай чӣ ман сохт ҳамин ка ягон ка автодроми ка чӣ иштирок кардаги нестам. ягон муассир ронанда тайёркунӣ таҳсил накардаед. баъд ҳамун шаҳодатномаи ронандагӣ сохтагӣ кити шумо мошин идора карда гаштед. шаҳодатномаи ронандагӣ аз ҳуҷҷатҳои ҳуқуқдиҳандае маҳсуб меёбад ки барои ба даст овардани он шахси ҳаваси ронандагӣ дошта баъди гузаштан аз марҳилаи таълимӣ бо супоридани имтиҳони назариявии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ
ва гузаштан аз санҷиши амалии қобилияти ронандагӣ шаҳодатномаро соҳиб мешавад. Дар шароити имрӯза дилхоҳ нафари орзуи ронандагӣ дошта метавонад бо роҳи қонунӣ шаҳодатномаи ронандагӣ ба даст орад. таҷрибаи ҳаётӣ борҳо исбот кардааст, ки иқдоми ғайриқонунӣ умри кӯтоҳ дорад, ба мисли ҳодисаи ҷиноятии мазкур. табиат ва муҳити зист ҳамеша ба муҳофизат ва тоза нигоҳ доштани ҳар гуна партовҳо ниёз дорад. вазифаи ҳар кадоми мо шаҳрвандон пеш аз ҳама муносибатҳои дуруст ба атроф, тозаву покиза нигоҳ доштани фазои экологии кишвар аст, ки худ аз он нафас мегирем. бо мақсади пешгирии вайроншавии фазои экологӣ, кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ пайваста рейду санҷишҳои мақсаднок доир менамоянд. ҳафтаи равон дар ҳудуди пойтахт чунин як чорабинии санҷишӣ аз ҷониби кормандони раёсати мазкур баргузор карда шуд. дар натиҷаи чорабинии санҷишӣ далелҳои зиёди қоидавайронкунӣ ронандагони воситаҳои нақлиёт аз қабили ба воситаи нақлиёти ифлос вориди шаҳр гардиданд, аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёти боркаш, беболопӯш, кашондани масъулияти сохтмонӣ ва дигар қоидавайронкуниҳо дар ин самт ошкор гардид. ҳолатҳои ҷойдошта ҳуҷҷатгузорӣ карда шуда, нисбати ронандагон протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. рӯзи шанбеи ҳафтаи сипаришуда бо ташаббуси роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати тозаю озода нигоҳ доштани ҳудуди пойтахт дар муассисаи давлатии боғи ғалаба ва нигоҳдошти ҷангали мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо иштироки беш аз 1000 нафар кормандони зерсохтори вазорат шанбегӣ доир гардид. гузориш аз рафти ин чорабинӣ. кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар баробари иҷрои вазифаҳои хизматӣ, инчунин ба корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррам гардониндани муҳити атроф низ таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд. бо ин мақсад рӯзи шанбеи ҳафтаи гузашта бо ташаббуси роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати тозаю озода нигоҳ доштани ҳудуди пойтахт дар муассисаи давлатии боғи ғалаба ва нигоҳдошти ҷангали мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо иштироки 800 нафар курсантони академияи вазорати корҳои дохилӣ ва 300 нафар сарбозони хушанои дохилӣ шанбегӣ доир гардид. ҳамзамон дар ин чорабинӣ масъулини раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ ва омӯзгорони академия иштирок намуданд. курсантони академияи вазорати корҳои дохилӣ ва сарбозони хушанои дохилӣ дар ҳудуди боғи ғалаба бо тоза кардану рӯбичин ва берун кардани партовҳо аз роҳравҳо, майдонҳо ва талутеппаҳо гирди атрофи дарахтзорҳо тибқи тақсимоти маъмурияти боғи ғалаба дар ҳамбастагӣ бо кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар тозаву покиза кардани ин гӯшаи диёр саҳми арзандаи худро гузоштанд. аз байн бурдани ҳар гуна маводҳои ғайр ҳусни боғро боз ҳам рангинтар сохта барои ҳар як бинанда ва ташрифоваранда хушоянд гардид. инчунин кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ва сарбозон дар ҳудуди боғи ғалаба дарахтони сояафкан шинонида бехи дарахтонро нарм намуданд. кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ бо масъулини боғ суҳбат доир намуда ҷиҳати тозаву озода нигоҳ доштани ҳудуди боғ, ки фазои экологии пойтахт аз он вобаста аст, корҳои фаҳмондадии роҳандозӣ карданд. илова бар ин, кормандони ин ниҳоди вазорати корҳои дохилӣ бо мақсади таъмини фазои тоза ва олудашавии он бо ҳар гуна партовҳо дар маҳаллаи гипраземи ноҳияи Сино бо масъулини хоҷагиҳои манзилии коммуналии ин ноҳия ва дар хобгоҳҳои фабрикаи рисандагии шаҳри Душанбе бо масъулин суҳбату вохӯриҳо доир намуданд ва барои камтаваҷҷӯҳӣ нисбаташон маводҳои зарурӣ тартиб доданд. дар асоси дастури ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби намояндагони сараёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати сарфакорона истифода намудани қувваи барқ аз ҷониби шаҳрвандон чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ ва резу сандвичҳои мақсаднок доир карда шуда истодааст. нобаста аз таъкиду корҳои фаҳмондадиҳӣ ҳанӯз ҳастанд нафароне ки қувваи барқро ғайримақсаднок ва исрофкорона масраф менамоянд. дар натиҷаи баргузор гардани санҷиши мақсадноки ҳафтаи равон бо иштироки бахши оташнишонии ноҳияи Ёвон дар ҳудуди ноҳияи мазкур доир гардид, як қатор қоидавайронкуниҳо дар ин самт ошкор карда шуд. аз ҷумла дар маҳаллаҳои Абдурахмони Ҷомӣ ва ҷамоати деҳоти Ҳасан Ҳусейнов истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ аз ҷониби шаҳрвандон ба қайд гирифта шуд. дар рафти санҷиш маълум гардид ки 10 нафар шаҳрвандон пурра бо роҳи ғайриқонунӣ аз нерӯи барқ фаровон истифода мебурданд ки бо ин амали хеш ба иқтисодиёти давлат зарари гарон ворид намуданд.
ҳамзамон кормандони бахши оташнишонии ноҳияи Ёвон зимни корҳои санҷишӣ маълум намуданд, ки кормандони шабакаҳои фурӯши барқи ноҳия бо онҳо шартномаҳои шифоҳӣ баста маблағҳои онҳоро гирифтаву пинҳонкорӣ мекарданд, ки ин аз бемасъулиятии роҳбарияти фурӯши шабакаҳои барқи ноҳия дарак медиҳад. ҷои оне ки масъулини шабакаи фурӯши барқи ноҳия дар манзилҳои сокинон ҳисобкунакҳои барқӣ васл кунанд, баръакс ба буҷаи давлат зарар расониданд. аз ҷониби кормандони бахши оташнишонӣ оиди ин ҳолатҳо санад тартиб дода шуда барои рафъи камбудиҳои ҷойдошта чорандешӣ карда шуд. ҳамзамон дар манзилҳои истиқоматӣ дар ин маҳаллаҳо мавҷуд буда оддитарин қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор риоя нагардида, ноқилҳои барқ тавре пайваст карда шудааст, ки ҳар лаҳза метавонад ба ҳодисаҳои сӯхтор оварда расонад. бо пешниҳоди матлаби мазкур аз тамоми шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки барқро сарфакорона истифода намуда масъулияти баланди шаҳрвандии хешро нишон диҳанд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. рӯзгори пурсаодат вақте дастраси мост, ки ба қонун арҷ гузорем ва зиндагиямон мустаҳқиман аз риояи меъёрҳои қонун сарчашма мегирад. то барномаҳои оянда, хайр. шумо мехоҳед хариди фоидаовар бикунед, пас марҳамат ба мағозаи беҳтарин. молҳои техникӣ аз брендҳои ҷаҳонӣ бо тахфифи махсус. ба ҳама намуди молҳои мо. суроға кӯчаи озодӣ, паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик. мағозаи беҳтарин. шитобед то хариди қулай намоед.